шаффофияти умури хадамоти муҳоҷирати Русия ки аввали ҳамин моҳ ба тобиати вазорати корҳои дохилӣ гузашт, аз тарафи як гурӯҳ муҳаққиқон мавриди омӯзиш қарор гирифтааст. Озмоишгоҳи таълимии сиёсати зидди фасод ки аз сӯи Мактаби олии иқтисод ва Transparency International ташкил шудааст, гузориши фасод дар сохтори ФМС-ро муаррифӣ кард. дар ин гузориш гуфта мешавад ки фаъолияти хадамоти муҳоҷират чандон шаффоф набуда, арқому омори дар сомонаҳо пешниҳод гардидаи ин мақомот шубҳаоваранд. гузоришгарон ҳамчунин аз пинҳонкориҳо навишта иброз медоранд ки ФМС маълумотро оид ба қонунвайронкуниҳо ва сӯистифодаи кормандонашро аз мансаб пинҳон мекунад. мо ҷанбаи мубориза бо фасоди хадамоти муҳоҷирати Русияро омӯхтем. дар доираи мавзӯи фасод кормандони нав чӣ машварат мегиранд ва кадом чорабиниҳоро хадамот мегузаронад? маълумот оид ба чорабиниҳо дақиқ нестанд. дар сомонаи хадамот як рақам ва дар ҳисоботи хадамот дигар рақам оварда шудааст. ягон маълумот оид ба қонунвайронкунии кормандони хадамот ва сӯистифодаи онҳо аз мақомашон оварда намешавад. ғайр аз ин, шаффофият дар бораи чорабиниҳо дар ҳисобот ишора шуда умуман вуҷуд надорад. дар куҷо, бо иштироки кӣ гузаштааст, мавзӯи дақиқи чорабиниҳо аз чӣ иборат буд? тааҷҷубовар буд ки дар нақшаи мубориза бар фасоди ин хадамот ишора шудааст ки чорабиниҳо бе иштироки намояндагони ҷомеаи маданӣ гузаштаанд. ин аҷиб аст, чунки дар стратегияи миллии мубориза бо фасод гуфта шудааст ки чунин сохторҳо бояд бо ҷомеаи маданӣ ҳамкорӣ кунанд. Институт посредников, он все еще действует, но он уже не касается непосредственно выдачи патентов. мо муайян кардем ки миёнравҳо то ҳол вуҷуд доранд. онҳо ҳоло бевосита ба додани иҷозатномаи кор ва ё патент машғул нестанд, балки барои гирифтани патент ҳуҷҷатҳои заруриро омода мекунанд. ин боиси ба вуҷуд омадани бозори бузурге шудааст. зимни суҳбат бо муҳоҷирони корӣ дақиқ шуд ки хизматрасонии миёнаравҳо гарон аст ва аз кӯмаки онҳо кам истифода мебаранд. В нашем докладе мы не говорим о том, что вообще ФМС коррумпирована. Мы говорим о том, что у них есть в законодательстве такие моменты, которые открывают возможности для коррупционных издержек. дар гузориши худ мо намегӯем ки хадамоти федералии муҳоҷират комилан фасодзада аст. мо ба он ишора мекунем ки дар қонун костагиҳое вуҷуд доранд ки аз он сӯистифода мебаранд. ин камбудро мешавад ислоҳ кард. ҳоло ваколатҳои хадамоти муҳоҷират ё ФМС ба вазорати корҳои дохилӣ вогузор шуд. барои раҳбарияти нави ин хадамот имконият фароҳам шуд ки чунин камбудиҳоро бартараф кунанд. ин хеле хуб аст ва мо тасмим гирифтем ки гузориши худро ба онҳо ирсол кунем. мо дар мактуб чанд тавсияи худро пешниҳод кардем. Мы предлагаем пересмотреть эту обязанность для на знание русского языка для временных и сезонных мигрантов. аввал имтиҳонҳо барои муҳоҷирони мавсимӣ аз фани забони русӣ, таърих ва қонунгузории Русия бардошта шавад, чунки ин худ заминаро барои фасод фароҳам кардааст. муҳоҷироне ки аз маркази муҳоҷират